ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ яке аз ноҳияҳои идории вилояти Хатлон маҳсуб шуда, дар байни арзҳои 37-56 дараҷаи шимолӣ ва арзҳои тӯли 68-48 дараҷаи шарқӣ ҷойгир шуда, дар гузашта ноҳияи Кӯйбишев ном дошт. соли таъсисёбии ноҳия ба моҳи августи соли 1930 рост омада, дар қисми ҷанубии ҷумҳурии Тоҷикистон маскан гирифта, аз пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе 82 километр дуртар ҷойгир аст. иқлими ноҳия континентию субтропикии хушк буда, дар боди вахш ҷойгир аст. ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ бо ноҳияҳои Ёвону Хуросон ва шаҳри Леваканд ҳам марз буда, аз сатҳи баҳр 500 метр баландтар маскан гирифтааст. масоҳати ноҳия 68.2 километри мураббаъро ташкил дода, аҳолияш наздики 180 000 нафарро дар бар мегирад, ки аз ин шумора 60379 нафарашро ҷавонон ташкил медиҳад. аҳолии ноҳия ба соҳаи кишоварзӣ бештар мароғ зоҳир карда, ба пахтакорӣ ва ғаллакорӣ шуғл меварзанд. сокинону ҷавонони ноҳия ба самти варзиш таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамоянд. дар қаламрави ноҳия як варзишгоҳ, 49 майдончаи муосири варзишӣ, 24 толори варзишӣ, як мактаби варзишӣ, 4 толори махсуси варзишӣ амал мекунад, ки дар онҳо 420 нафар варзишгар аз риштаҳои гуногуни варзиш машқварзӣ мекунанд. варзишгарони ноҳия дар 6 моҳи соли 2021 дар мусобиқаҳои ноҳиявӣ, вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ баромад карда, ба гирифтани 44 медал даст ёфтанд, ки аз ин миқдор 12 нишони тилло, 12 нишони нуқра ва 20 нишони биринҷӣ маҳсуб мешавад. дар ҳудуди ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлоли ҷумҳурии Тоҷикистон 12 иншооти варзишӣ тарҳрезӣ гардидааст, ки аксарияти онҳоро майдончаҳои варзишӣ ташкил медиҳад ва сохтмони онҳо бо маром ҷараён дорад. рушди варзиш дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ дар даврони солҳои соҳибистиқлолӣ хеле рушд кардааст. дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ тибқи дастуру супоришҳои раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар мувофиқа бо раиси ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ нақшаи футболи деҳа ба деҳа таҳия ва инчунин тасдиқ гардидааст, ки дар ҳама ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ ин намуди варзиш гузаронида мешавад ва инчунин дар ҳоли даври маҳаллӣ дар ҳоли ҷамъбаст аст ва инчунин то 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон мо даври ноҳиявӣ онро баргузор менамоем. инчунин дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ ҷавонону наврасон майл ба риштаи яъне ки гӯштини ҷудо ва инчунин футбол доранд. ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ дар давоми солҳои соҳибистиқлолии мамлакат бо бунёду ба истифода додани иншооти гуногун, ки аксари онҳо дар маркази ноҳия шаҳраки Абдураҳмони Ҷомӣ ҷойгир аст, симои хешро тағйир дода ба ноҳияи тамошобоб мубаддал гардида истодааст. дар рушду нумӯи соҳаи варзиш дар ҳудуди ноҳия муассисаи давлатии мактаби варзишӣ саҳми бориз дошта, аз рӯи 8 намуди варзиш аз қабили гӯштини миллӣ, ҷудо, тарзи озод, самбо, волейбол, шоҳмот ва футбол мураббиёнаш ба наврасону ҷавонони ноҳия таълим медиҳанд, ки миёни ин риштаҳои варзиш футбол бисёртар рушду равнақ ёфтааст. роҳбарият ва кормандони муассисаи мазкур баҳри боз ҳам беҳтар гардидани сатҳи варзиш дар ҳудуди ноҳия миёни хеш зуд машваратҳо мегузаронанд ва мушкилиҳои дар ин самт ҷойдоштаро ҳаллу фасл менамоянд.
боиси хушнудист ки давоми солҳои охир бо ба истифода додани майдончаҳои муосири варзишӣ ҷалби наврасону ҷавонон ба самти варзиш бештар гардида ҷиҳати рушду нумӯи он нақши муассир мегузорад. наврасону ҷавонони ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ ба варзиши рақами 1 яъне футбол таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир мекунанд. дар ин майдончаҳои муосири варзишӣ ки бо шароитҳои замони муосир соли равон бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлоли ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардидааст, ҳама рӯза наврасону ҷавонони синни то 15-солаи дастаи арал ба футбол ҷалб мегарданд. имрӯз дар ҷараёни сабти барнома мо ҳайати эҷодӣ ба рафти тамринҳои футболбозони навраси мактаби варзишии ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ шинос гардидем. шогирдои мо ҳар мусобиқода байни вилоятӣ иштирок доранд. мо кӯшиш мекунем ки якачини ноҳияра бояд мустаҳкам кунем. шогирдои бисёртар бояд бурем ки мусобиқаи республикавӣ ёки якум дуюм лига ёки биш лигада бояд иштирок кунанд. бо ҳамчунин бо шогирдои духтароам дорем. духтарома дуташ вилоята иштирок доранд. рӯз ба рӯз бачаҳои мо бисёр шидестанд, ҷав ба футбол бисёр шидестанд. ҳаракат мекунем бо бисёртар ҷав кунем. якачина аралда иштирок кунанд, беҳтариноша бояд бутем ва ёда. мураббӣ дар ҷараёни тамринҳо ба дастпарваронаш аз усулҳои гуногуни футбол бештар кор гирифта, имрӯз аз рӯи наша бояд бо туп бештар тамрин кунанд. дар иҷрои ин гуна усулҳо Равшан Алимов аз дигар ҳамтоёни хеш як сару гардан боло меистад. ӯ футболбози калидии дастаи наврасони то 15-солаи арал маҳсуб мешавад. 5 сол мешавад ки дар ин риштаи намуди футбол машқу тамрин карда истодам. ман бештар дар мусобиқаҳои ноҳиявӣ ва вилоятӣ иштирок карда чандин ҷойҳои намоёнро ишғол кардам ва ман мехоҳам ки дар оянда боз ҳам машқу тамринро зиёдтар намуда худамро ба дигарон муаррифӣ намоям. ман бештар ҳамин дар оинаи нилгунро тамошо карда бештар футболбози тоҷик яъне Фатлулло Фатлуллоевро мухлисӣ мекардам ва ман аз ӯ дида бештар шавқу ҳаваси худамро бештар карда ба ҳамин риштаи намуди футбол шавқу ҳавас пайдо кардам. падарам манро ба ин дастаи ҳамин ноҳияи худам дастаи арал оварда монд. наврасону ҷавонон пас аз тамринҳои гуногун ки мураббӣ дар рафти машғулиятҳо ба онҳо талқин мекунад, ҳафтаи чанд маротиба ба бозии футбол миёни ҳам машғул мешаванд, то аз он усулҳои омӯхтаашон ба таври амалӣ бештар кор кунанд. мавриди зикр аст ки бо ба истифода додани чунин майдончаҳои муосири варзишӣ дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ наврасону ҷавонон рӯз то рӯз шумораашон афзуда дар ин гуна майдончаҳо тамрин карда мехоҳанд пас аз машқҳои зиёд боз пухтатар шаванду ба дастаи яккачини арали ноҳия роҳ ёфта дар лигаҳои футболи кишвар ноҳияи абдураҳмони ҷомиро муаррифӣ кунанд. дар ҳудуди ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ ҷалби аҳолӣ ба толорҳои обутоби баданназаррас аст. толори варзишии Абубакр давоми 2 сол аст ки фаъолият карда бо таҷҳизотҳои муосири варзишӣ таъмин мебошад. рӯзи сабти барномаи мо ба ҷараёни тамринҳои варзишгарони ин толор рост наомад, лек масъулин зикр карданд ки дар ин толор шароитҳои тамрин ҳам барои мардон ва ҳам бонувон муҳайё гардидааст. ифтитоҳи чунин толорҳои варзишӣ боз ҳам имкон медиҳад сафи дӯстдорони намудҳои гуногуни варзиш дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ бештар гардида, миёни онҳо чеҳраҳои нави варзишӣ кашф шаванд.
куштини ҷудо бемуҳобо имрӯз дар қаламрави кишвар аз риштаҳои маъмули варзишӣ маҳсуб шуда, қариб ки дар ҳама шаҳру ноҳияҳои мамлакат наврасону ҷавонон аз ин риштаи варзиш машқварзӣ мекунанд. Дастпарварони ин толор, ки дар назди боғи фарҳангии фароғатии ноҳия ҷойгир аст, дар мусобиқаҳои вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ ба хазинаи дастовардҳои ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ медал зам карданд. яке аз чунин варзишгарони номовари толор Қаландар Самандаров мебошад, ки ҳоло тамринҳояшро дар хориҷи кишвар доир мекунад. ҷараёни сабти моҳ ҳайати эҷодӣ дар ин толор ба тамринҳои басти аввал рост омад, ки наврасон саргарми машғулиятҳо буданд. Абубакр Лоиқов миёни ин наврасон бо одобу ахлоқи ҳамида, ки хоси куштини ҷудо аст, фарқ карда меистад. вақте ки маротиби аввал падараш ӯро ба толор овард, Абубакр аз нозукиҳои ҷудо бехабар буду дар ин муддати тамринҳо зери роҳбарии Аъзам Амонов аз усулҳои маъмулии ҷудо огаҳ гардида 5 маротиба дар мусобиқаҳои вилоятӣ ба гирифтани зинаҳои ифтихорӣ ноил гардид. طولی 3 سال می شود که در این نمودی ورزش یعنی کشتنی جودو مشق و تمرین میکنم. مرا پدرم به این تالار آورد و او میخواهد که من چمپیون جهان شوم. من مشق و تمرین میکنم که با کشتنی های جمهوریوی راحت پیدا کرده در آنجا سزاوار جای اول گردم و کشتنی جودو با ما آداب و اخلاق و مشق و تمرین های زیاد را نشان میدهد و من برای همین است که من این طرز کشتی را دوست می‌دارم. чуноне ки бинандагони гиромӣ бо як маротиба назар афкандан ба атрофи толор ба мо аён мегардад, ки толор на он қадар шароити хуб дорад, лек наврасону ҷавонони ноҳия ба ҳамаи инҳо назар накарда, ҳамарӯза ба тамринҳо андармон мешаванд, то дар мусобиқаҳои дар пеш истода бо омодагии ҷиддӣ баромад намоянд. با مشق جودو مشق میکنم و در ولایت رفته جای دوم را اشغال نمودم. پدرم مرا به اینجا آورد که من مشق یاد گیرم و آبروی عبدالرحمن جامی و تاجیکستان را بردارم و در آرزو دارم که در دیگر دولت ها با مثل کامرانشاه استاپریون محمد نبی خارکش و چمپیون جمهوری تاجیکستان شد. шоҳмот бозии шавқовари рӯимизӣ буда ба сифати бозии зеҳномаъмул аст. солҳои охир таваҷҷӯҳ ба бозии шоҳмот зиёд гардида, ҷавонону наврасон ва калонсолон ба ин намуди варзиш майлу рағбати зиёд пайдо намуданд. давоми 2 рӯз аст ки дар саҳни муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ байни наврасону ҷавонони деҳаҳои ноҳия мусобиқаи деҳа ба деҳа аз намуди шашкаю шоҳмот ва тенниси рӯимиз доир гардида истодааст. аз намуди шашкаю шоҳмот ҷамшед бобоев, ки қаблан дар мусобиқаи вилоятӣ ба гирифтани ҷои аввал мушарраф гардида буд, имрӯз низ дар фарҷоми мусобиқа мавсуф аз дурахшиши худ дарак дода зинаи аввалро касб кард. ҳарчанд ҳоло иштирокчиёни ин мусобиқа на он қадар аз уҳдаи бозиҳо ба хубӣ мебароянд, лек бо баргузории чунин мусобиқаҳо миёни наврасону ҷавонони ноҳия дар оянда заминаи хуби дурахшиши истеъдодҳои нав шуда метавонад. дар толори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 2 ноҳия теъдоди зиёди наврасону ҷавонон дар 2 баст аз риштаи куштини тарзи озод машқварзӣ мекунанд. толори мазкур бо шароитҳои варзишӣ мувофиқ набуда, дару деворҳояш ба ғамхорӣ ниёз дорад. ҳамчунин баъзе аз варзишгарон бо либосҳои ин риштаи варзиш таъмин набуда, бо либосҳои ғайриварзишӣ машқварзӣ мекунанд. варзишгарони толор новобаста аз шароитҳои мавҷуд буда, ба ин риштаи варзиш меҳри амиқ доранд ва зери роҳнамоии мураббии давлатманд Аброров ба тамринҳо фаро гирифта шуданд.
чуноне ки мураббӣ қайд кард, яке аз шогирдони ӯ Фазлиддин Давлатов соли гузашта дар мусобиқаи кушоди гӯштини тарзи озод дар шаҳри Самарқанди Ҷумҳурии Ӯзбекистон ба гирифтани нишони биринҷӣ ва дар Ҷумҳурии Қирғизистон зери вазни 42 кг ба гирифтани нишони тилло мушарраф гардидааст. мо хостем бо Фазлиддин ҳамсуҳбат шавем, лек ӯ дар басти дуюм бо дастаи яккачини Толор машварзӣ мекардааст. дар анҷоми тамринҳо мураббӣ аз миёни дастпарваронаш чанд нафарро миёни ҳам барои сабқат даъват кард, то огаҳ гардад ки то чӣ андоза онҳо аз усулҳои ин риштаи варзиш дар рафъи рақобат истифода мебаранд. ҳоло мураббии ин ду варзишгар, ки ҳоло миёни ҳам мубориза бурда истодаанд, Алиҷон Сафаров ва Ибрагим Умаровро барои иштирок дар мусобиқаҳои вилоятӣ омода карда истодааст. аҳолии ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ ба футбол бештар таваҷҷӯҳ зоҳир мекунанд. ҳамин аст ки ин риштаи варзиш дар ноҳия дар марҳилаи нави инкишоф аст. рӯзи сабти барномаи мо дар варзишгоҳи марказии ноҳия ба бозии дастаҳои то 18 солаи арали ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ ва Регар Тадази шаҳри Турсунзода дар доираи мусобиқаи ҷумҳуриявии лигаи пешсаф рост омад. чанд лаҳза пас дар даври сеюми ин мусобиқа ҳар ду бошгоҳ баҳри имтиёз вориди майдон мешаванд ва футболбозони дастаи арал боварии комил доранд, ки дар ин вохӯрӣ ғалаба ба даст меоранд. мо тӯли чанд моҳ мешавад, ки дар ин мусобиқа иштирок ва ҳунарнамоӣ менамоем. мо бо ду даста бозӣ кардем. мо дилшикаста роҳ афтода нестем, ки бозиҳо аз пеш аз тамринҳои худро бисёртар намуда ва бозиҳои дигарро бо ғалаба анҷом медиҳем. ман қариб 5 сол шид дар ин дастаи арали Абдураҳмони Ҷомӣ иштирок ва ҳунарнамоӣ менамоем. мо баҳри музаффарият ҳоло вориди майдон мешавем. бовар дорем, ки ин дастаро ба шикаст дучор менамоем. дарвозабони даста Сироҷиддин Шоев дар ду даври бозиҳо ба дарвозааш 2 гол сар додааст ва ӯ имрӯз қайд кард, ки дар хатти дарвоза устуворона муқобили футболбозони 18-солаи шаҳри Турсунзода ба майдон мебарояд. ҳаме аз кӯдакиам завқ доштам ба дарвозабонӣ, барами омада ба дастаи арал ворид шуда машқ тамрин кардам. ман хеле дар тамринҳо тамрин кардам. бо дастаи Регар Тадаст ягон гол ба дарвозаи худ сар намедиҳем. ман мехоҳам мисли дарвозабон Рустам Яҳтимов дарвозабони дастаи тими мунтахаби Тоҷикистон шавам. бозӣ пас аз садо додани суруди миллӣ миёни дастаҳои то синни 18 солаи арал ва Регар Тадаст шурӯъ шуд. дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ теъдоди зиёди мухлисон барои дастгирии дастаашон омаданд. музаффар Назаров аз ҳаводорони бошгоҳи арал мебошад ва мавсуф шукрона аз фазои сулҳ субот карда бо чанд нафар ҳамтоёни хеш ба тамошои бозии ҷолиб ба варзишгоҳ омадааст. мо шукрона аз он мекунем, ки давлати тинҷу ором дорем. шукрона аз он мекунем, ки пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ мана дар хел майдончаҳо мисол ободии тинҷӣ шукронаи истиқлолият аст, ки ҳамин бозиҳо идома дорад. дастаи арал яке аз дастаҳои пурқувваттарин аст. ман балел чикит 70 сола ҳар рӯз километри 20 километрро бо дучарха омода тамошо мекунам. наверам мана Бобохонов Сорбонҷон дар ҳамин команда дастаи арал бозӣ мекунам. ҷараёни бозии дастаҳо дар дақиқаҳои аввал бештар бо кӯшиши футболбозони дастаи Регар ба назар аён мегардид ва онҳо дар хатти муҳофизат мавқеъҳоро холӣ мемонданд. ҳамин буд, ки дар дақиқаи 16-ами бозӣ футболбози дастаи арал Мурод Исмоилов аз як фурсати ба миён омада истифода бурда дастаашро ба пеш баровард. бинандагони гиромӣ,
мавриди зикр аст ки дар лигаи пешсаф миёни синни соли то 18 сола ҳоло 10 дастаи беҳтарин аз манотиқи гуногуни ҷумҳурӣ ширкат варзида истоданд ва дастаи арал бо як пирӯзӣ ба тими ҷайҳун ва як бохт ба дастаи истиқлол 3 имтиёз ба даст овардааст. Футболбозони дастаи регар дар ду бозӣ мувоҷиҳи шикаст шуданд ва имрӯз баҳри имтиёз кӯшиш доранд то дар ин вохӯрӣ соҳиби имтиёз шаванд. ҳамин кӯшишҳои онҳо буд ки дар дақиқаи 24-уми бозӣ дар зудтарин фурсат бо як зарбаи қавӣ Қодир Абдулазизов натиҷаи бозиро мусовӣ кард. аз чеҳраи мураббии даста Фаррух Чориф аён мегардид ки дастпарваронаш бо омодагии ҷиддӣ вориди майдон шудаанд. бозингарони дастаи арал дар идома хуб майдондорӣ карда чанд дақиқа мондан пеш аз қисми аввали бозӣ бо голи задаи Акбар Элмуродов ки яке аз бозингарони калидии даста маҳсуб мешавад ба пеш баромад. ӯ голи чаҳорими хешро дар ин мусобиқа имрӯз ба самар расонид. пас аз ин гол мухлисон низ эҳсоси хешро дошта натавониста зиёд хурсандӣ мекарданд. пас аз анҷоми қисми якуми бозӣ бо мураббӣ ва муаллифи голи дуюми дастаи арал ҳам суҳбат шудем. با تشبث فدراسیون فوتبال تاجیکستان با دستگیری نوحیه عبدالرحمن جامی امروز ما به لیگ پیشرفت برآمدیم. آینده حرکت میکنیم که نام نوحیه‌مون عبدالرحمن جامی رو بلند برداریم. آمادگی نغزن بچه‌ها نغزن خیلی یکم سال بازی دارن. امروز در بازی با رگارت دست چهارمین گلم رو زدم. احساس زیاد کردم که این گل رو به دروازه رگارت زدم و دستم رو به پیش برآوردم. تیاری‌های اون هم خوب میباشد و ما تیاری سختی داشتیم که با پختکور هم غلبه کنیم. پس از 15 دقیقه جداگردیده قسمی دویمی بازی هم آغاز شد و هر دو دسته با یک توازن بازی را ادامه دادند. همین طور دیداری دسته ها با نتیجه 2-1 به فایده تیم ارال به فرجام رسید و آنها با کسب 6 امتیاز به زینه چهارمی جدول مسابقه برآمدند. بازی آینده آنها در همین ورزشگاه با صدرنشین جدول مسابقه باشگاه پختکاری ناحیه جبار رسولوف در نظر است. فوتبالبازان دسته رگر پس از 3 باخت پای هم در زینه نهم قرار گرفتند. پس از صحبت با چند تن فوتبالبازان این دسته به ما عیان گردید که آنها در خط محافظت بیشتر تنقسی میکشند و در بازی‌های آینده با برطرف کردن این کمبودی‌ها بازی خوب نشان میدهند. تماشابینان عزیز، در انجام برنامه جدول مسابقه را منظوری شما میگردانیم.